Эй аҳли Бадахшонам, Наврӯз муборак бод. Эй Суғдии бостонам, Наврӯз муборак бод. Бо пайки умед омад Наврӯзи умедбахшо, Хатлону Зарафшонам, Наврӯз муборак бод. Имрӯз ватани моро шодӣ шуда ҳампеша, бар тоҷики хандонам Наврӯз муборак бод. Пойтахти азизи мо имрӯз гулафшон шуд, эй боғу гулистонам, Наврӯз муборак бод. Гарчанд ки мо дурем, шукрона ватан дорем, аз номи ватандорон Наврӯз муборак бод. Дӯстони азиз, подписчикои канали ман, ба ҳамаи шумо Наврӯз муборак бошад. Саломат бошед, Худованд нигаҳбонатон. Он ҷо ҳама Наврӯзу ман ин ҷо ҳама дай, Наврӯзи ватан бо ман кай бошаду кай? Наврӯзи нав омад ба диёри кӯҳанам, аммо мани бебаҳор дур аз ватанам. Наврӯзи нав омад ба диёри кӯҳанам, аммо мани бебаҳор дур аз ватанам. Худованд нигаҳбонатон бошеду бошед. Ҳама рӯзатон ҳамин рӯз бошад, яъне чун Наврӯз бигузарад. Наврӯзи хуҷастапай ба кулли мардуми Тоҷикистон муборак бошад.